ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳама шумо хуб ҳастед. бар ҳама шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. бо шумо ҳастам Абу Мудассир. шумо дар канали Корбони Умр қарор доред. дӯстони азиз, минбаъд боз ба ҳамон наврҳои мисли пештара мегузарем. яке аз мӯъҷизаҳое ки дар давлати Фаластин рӯй дода истода аст, бар шумо каме ҳамошро нақл мекунем. албатта дар ин бора гап задан шарт нест. вақте дохили сомонаҳои иҷтимоӣ мешавем, аз он ҷо мо гирия накарда ё ғамгин нашуда намебароем. вақте ки дохили ҳар кадом сомонаҳо шудем, албатта нолаи модарон, гирияи кӯдакон ва гирияи падароне ки оилаи худро аз даст медиҳанд. чӣ сахт аст не? вақте ун наврҳоро тамошо мекунем, ин қадар ғамгин мешавем. ин кори осон нест. тақрибан як моҳ мешавад ки яке аз давлатҳои ҷаҳаннамӣ, яке аз мардуми ҷаҳаннам, мардуми яҳуд, мардуми исроил нисбати мардуми Ғазза, Фаластин чӣ корҳо карда истода аст. ҳар рӯз ҷанг. мо танҳо аз дур нишаста бо тариқи телефонӣ тамошо мекунему халос. худое накунад дар он ҷо бошем. як садои тир бас аст. мӯъҷизаҳоро мебинед. ин ҳама мӯъҷиза ҳаст. зинда баромадани кӯдакон, мардон, занҳо. албатта худованд қисмати онҳоро дуру дароз кардааст. таъдили онҳо, зиндагии онҳо ва ҷасади кӯдаконе ки аз даст монданд, на сар доранд, на пой, на даст. бузургтарин мӯъҷиза ин аст дар он ҷо ки яке аз журналистҳо гуфт, мурдаҳоро бароварданд пас аз 10-15 рӯз. мурда бояд бӯи бад, бӯи ғалис кунад, аммо аз он мурдаҳо бӯи мушки амбар меояд. зинда баромадани кӯдакони 3 моҳа, зинда баромадани кӯдакони 1 моҳа, зинда баромадани кӯдакони 3 сола, 1 сола, 5 сола. албатта инҳо мӯъҷиза ҳастанд, аммо садҳо кӯдакон низ ҷони худро аз даст додаанд. инро низ фаромӯш накунем. ин аст яке аз мӯъҷизаҳо. як табибе дар саҳифаи аслии худаш мегӯяд ки кӯдакеро оварданд. кӯдаки хурдсол буд. мегӯяд 7 рӯз дар ҳамон таги сангпораҳо монда буд. 7 рӯз. вақте ӯ кӯдакро берун бароварданд, кӯдак на ташнагӣ меҷуст, на гуруснагӣ. бародаро, вақте ин калимаҳоро мо мешунавем, бовар кунед, ба назари мо як афсона ҳаст, не? ин ҳолат дар ҷумҳурии Туркия шуда буд ки як духтара гуфта буданд ки то баровардани шумо ба ман як амакиам ғазо меовард, шир меовард. албатта малоикаҳо, фариштаҳо бо фармони худованд дар хизмати он кӯдакони бегуноҳ ҳастанд. шояд ин калимаҳо ба назари мо мисли афсона бошанд, аммо худованди мутаол ба ҳар кор қодиру тавоно ҳаст. шукр кунем ки мо чунин давлати соҳиби султон дорем. ба қадри ин неъмати додаи худованд бирасем ки ин ҳам тинҷии оромӣ, ором хоб кардан, ором хистан барои ҳар яки мо шумо як неъмати бузургӣ ҳаст. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. мардоне ки аз заиф будани мардонагии худ азият мекашанд ва мехоҳанд ки зудтар аз ин беморӣ халос шаванд, пас мушкилии ҳамаи мардҳо ҳал шуд. экуминия паста барои бемории простатит, барои хуногирифтагӣ ва мардонагиро боқувват кардан. самиуван барои бузбалашавӣ ва фарбеҳшавӣ аз 10 то 15 вес. фатзор, касоне ки мехоҳанд худашонро хароб кардан, аз 10 то 15 рӯз. маз барои соати ҳамхобагиро дароз кардан, аз 20 то 45 дақиқа. ҷавонҳое ки мехоҳанд риш бароранд ва шахсоне ки мӯи сарашон мерезад, миноксидил натиҷаашро дар тӯли 3 моҳ мебарорад. ширкати доруҳои гиёҳӣ ҳамроҳи шумост. ба тамоми шаҳри Русия дастафка дорем ва касоне ки мехоҳанд айметро дастарс кунанд, пас то метро дастафкаи мо бепул аст.